Тозатарин хабару гузоришҳои рӯзи 25 майро аз студияи марказии Радиои Озодӣ тақдими шумо мекунем. Шаҳлои Гулхоҷа ҳастам. Салом. Имрӯз дар барнома. Дар ноҳияи Ҳамадонӣ падари як сарбоз иддао дорад, ки писари беморашро аз роҳи фиреб ба артиш бурдаанд. Мара мефурад, ки фарзандоям ёра баранд, ҳамин мансабдороро баранд. Сафири Полша ё худ Лаҳистон мегӯяд, бар пояи қонунҳои аврупоӣ ин кишвар паноҳандаҳои тоҷикро террорист намешуморад. Ва занони афғон умед доранд, ки тавассути ташкили телевизиони занона мақоми зан дар ҷомеаи ин кишварро боло хоҳанд бардошт. دختر خانم را اجازه بدن که برن در یک جای راحت کار کنند، چون آزادی حق هر انسان است. Ҳомиёни ҳуқуқ дар Тоҷикистон нақшаи азияту шиканҷа дар кишварро тартиб доданд. Эътилофи созмони зидди шиканҷа рӯзи 24 май бо нашри ин нақша гуфт, ки зӯровариву бадрафторӣ дар асоси муроҷиати 200 нафар дар саросари Тоҷикистон таҳия шудааст. Ҳомиёни ҳуқуқ бар асоси таҳлили мавзӯъ мегӯянд, ки маъмурони интизомӣ ва ё амниятӣ боздоштшудагонро ё ҳангоми дастгир кардан ва ё бозпурсии азобу шиканҷа медиҳанд. Дар ин нақша аз ҳама вазъи бад дар шӯъбаҳои умури дохилии шаҳри Исфара, Хуҷанду Ваҳдат ва се ноҳияи шаҳри Душанбе нишон дода шудааст. Мақомоти тоҷик дар гузашта вуҷуди ҳодисаҳои ҷудогонаи шиканҷаву азияти боздоштшудаҳоро эътироф мекунанд, вале бо ин ақида розӣ нестанд, ки ин падида зиёд ба мушоҳида мерасад. Ҳамасола дар ҷараёни маъракаи даъват ба артиши Тоҷикистон шикоятҳо дар мавриди иҷборан ҷалб кардани ҷавонони бемор ба хидмати ҳарбӣ зиёд мешавад. Ҳатто ҳукумати Тоҷикистон низ соли гузашта аз мақомоти тандурустӣ интиқод кард, ки ба чанд ҷавони мариз иҷозаи хидматро доданд. Моҳи қабл як гузорише доштем, ки ҷавонеро аз ноҳияи Ҳисор бо вуҷуди бемориаш ба артиш бурданд. Ин дафъа падари сарбозе аз ноҳияи Ҳамадонӣ даъво дорад. Амриддин Олимов ба ҳарфҳои ин падар гӯш дод. Падари як сарбоз аз ноҳияи Ҳамадонии вилояти Хатлон иддао дорад, ки фарзанди беморашро ғайриқонунӣ ба хизмати ҳарбӣ бурдаанд. Алихон Нуров мегӯяд, писари бисолааш Умарро, ки аз бемории гурда, ҷигар ва чашм азият мекашид, бо фиреби оне ки аз комиссияи тиббӣ гардонида мешавад, аз хона ба он ҷо бурданд. Военкомат гуфтум, одам омада мега, ки повестка омагиай, комиссияй брава, комиссия кин, агар касал ки бубуря, ҷавобш метам. Не ки ман рафтам, пасон мара бировардан аюҷав, мега, ата ягон ҷо мона проверка накардам, ҳамаша мега навиштан, созай, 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 бидавонанш, биғалта талхай варам. Ба гуфти падараш, Умар имрӯз дар нерӯҳои марзбонӣ дар шаҳри Хоруғ адои хизмат мекунад ва бо табобати хуб фаро гирифта нашудааст. Давоми як моҳ мешавад, Алихон Нуров барои баргардонидани писараш дари мақомотро мекӯбад. Оли ман як бор прокуратураи шаҳр рафта будам. Душанбе? Душанбе рафтам, гуфтам, ки нам хеле гуфт, бира, ки агар клуб аризатона, чизотона қабул накард, ҳам як чиз шабиги биё, гуфт, мо худмон иҷа бо мо мебинем, гуфт. Ҳамиё гуфтан, отказ кунан, агар ҳами корта набинанд, биё, мо худмон бо давомша мо мебинем. Аз додситонии ҳарбии гарнизони Кӯлоб ворид шудани аризаи шикоятии ӯро тасдиқ намуда, гуфтаанд, ба омӯзиши ҳодиса пардохтаанд. Бачаи зампреда баранд, бачаи ҷамоата баранд, коркунои ҷамоата бачаҳошона баранд. Алихон аз он изҳори нигаронӣ мекунад, ки танҳо фарзандон ва оилаҳои камбизоат ба хизмати аскарӣ ҷалб карда мешаванд. Умарро рӯзи 8 апрел омада ба хизмати ҳарбӣ бурданд. Падари ӯ гумон дорад, писари ӯ ғайриқонунӣ ба хизмат ҷалб шудааст ва барои барқарор шудани ҳуқуқи фарзандаш мубориза мебарад. Рӯ меорем ба мавзӯъҳои ҷаҳонӣ. Рӯзи панҷшанбе президенти Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Доналд Трамп аз қароргоҳи нави Иттиҳоди Аврупо дар шаҳри Брюссел зиёрат кард. Раиси ҷумҳури Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро раиси Шӯрои Аврупо Доналд Туск пешвоз гирифт. Дар пайи дидору гуфтугӯ бо мақомдорони баландпояи аврупоӣ, Доналд Трамп дар нишасти раҳбарони кишварҳои узви паймони НАТО ширкат хоҳад кард. Дар ин байна дабири кулли паймони НАТО Йенс Столтенберг Столтенберг изҳор намуд, ки ба эҳтимоли зиёд имрӯз кишварҳои узви ин созмон ба тарафдорӣ аз ширкати НАТО дар эътилофи байналмилалии зидди гурӯҳи даҳшатафкании Давлати Исломӣ овоз хоҳанд дод. Имрӯз мулоқоти раҳбарони 28 кишвари узви НАТО дар Брюссел мадди назар аст. Эътилофи байналмилалии мубориза бо гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ аз 68 кишвар иборат буда, тамоми аъзои НАТО дар алоҳидагӣ шомили ин эътилоф мебошанд. Столтенберг таъкид кард, ки тибқи нақша НАТО дар амалиёти ҷангӣ бар зидди ин гурӯҳи даҳшатафкан дар Сурияву Ироқ иштирок нахоҳад кард. Барномаро идома медиҳем. Сафири Полша ва ё Лаҳистон дар Тоҷикистон ахиран дар нишасти ҷаҳонии марбут ба об, ки дар шаҳри Душанбе ҷараён гирифт, ширкат намуд. Дар ҳошияи ин ҳамоиш Петр Ивашкевич ба чанд суоли ҳамкорони мо марбут ба равобити миёни ду кишвар посух дод. Лаҳистон яке аз кишварҳои аврупоист, ки то кунун шумораи зиёди шаҳрвандони Тоҷикистон барои дарёфти ҳаққи иқомат ва гирифтани паноҳандагӣ муроҷиат кардаанд. Последнее время в зарубежных СМИ много печатается информация о том, что ҳоло тибқи хабарҳои расонаҳои хориҷӣ теъдоде аз шаҳрвандони Тоҷикистон аз Лаҳистон дархости ҳаққи иқомат ва кор дар ин кишварро мекунанд. Шумо метавонед барои мо омореро дар ин бора эълом кунед? У нас сколько человек обращается? Число граждан Таджикистана, которые пытаются попасть в Польшу, увеличилось очень значительно в последнее время. Воқеан, дар ин авохир теъдоди шаҳрвандони Тоҷикистон, ки мехоҳанд вориди Лаҳистон шаванд, ба маротиб афзоиш ёфтааст. Рақами дақиқро наметавонам бигӯям, аммо агар бо фоиз бигӯем, садҳо фоиз бештар шудааст. Сабаби чунин амр мухталиф аст. Фикр мекунам, як сабаби асосӣ коҳиш ёфтани имкони кор дар кишварҳои маъмулии муҳоҷирати шаҳрвандони Тоҷикистон, яъне дар Русия, Қазоқистон ва Белорус мебошад. Ин ҳама паёмадҳои таҳримҳои зидди русиягӣ, буҳрони молӣ ва коҳиши қурби рубли русӣ аст. Ба ин хотир муҳоҷирони кории тоҷик шароити беҳтареро ҷустуҷӯ мекунанд. Наздиктарин кишвари узви Иттиҳоди Аврупо Лаҳистон мебошад. Муҳоҷирони корӣ дар ин маврид аз ҳар гуна роҳҳо талош мекунанд вориди ин кишвар шаванд. Ман тоза ба вазири меҳнат ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дидор доштам ва мо роҳҳои ҳалли ин масъаларо баррасӣ кардем. Ҳар ду кишвар ин мушкилро дарк мекунанд ва барои ҳалли он омода ҳастанд. И мы настроены решительно, чтобы это все разрешить. По информации зарубежных, опять же, СМИ, Ҳамзамон боз ҳам тибқи иттилои расонаҳои хориҷӣ дар миёни шаҳрвандони Тоҷикистон нафароне низ кам нестанд, ки аз Лаҳистон ҳаққи иқомат дар ин кишвар ва ба далелҳои сиёсӣ ҳаққи паноҳандагӣ низ талаб мекунанд. Оё дар таҷрибаи кории шумо чунин нафарон ҳам буданд? Были ли такие практики, случаи? Да, есть такое явление. Бале, чунин зуҳурот низ вуҷуд дорад. Боз ҳам бидуни овардани омори дақиқ мегӯям, ки феълан дар Лаҳистон чанд нафаре зиндагӣ мекунанд, ки ин кишварро ба далели сиёсӣ кишвари паноҳдиҳанда интихоб карданд. Шояд шумо дар хотир доред, ки соли гузашта дар ҳамоиши Созмони амнияту ҳамкории Аврупо дар Варшава қазияе рух дода буд, ки дар он маҳз ҳамин гуна шахсон эътирози худро ба намоиш гузоштанд. По политическим причинам. Я помню также, что власти Таджикистана обращались. Давлати Тоҷикистон аз кишварҳои ғарбӣ боздошт ва истирдоди чунин гурезаҳои сиёсӣ дар кишварҳои аврупоиро дархост карда буд. Оё мақомоти Лаҳистон чунин дархостро қабул доранд? Насколько эта просьба была удовлетворена? Знаете, поскольку я знаю, эта просьба не была удовлетворена польскими властями. То ҷое огаҳӣ дорам, ин дархост пазируфта нашудааст, зеро созмоне, ки онҳо аъзои он мебошанд, дар Лаҳистон мамнӯъ ва террористӣ дониста нашудааст. Шумо медонед, ки ин чӣ созмонҳо ҳастанд. Ба ин хотир ҳеҷ далеле вуҷуд надорад, ки ин афрод истирдод шаванд, зеро онҳо ба таври қонунӣ дар қаламрави кишвари мо қарор доранд. Пребывают легально, куда-то отсылать. Чанд лаҳза пештар шумо суҳбати сафири Лаҳистон дар Тоҷикистонро тамошо кардед. Ин нахустин шарҳи расмии як мақоми масъули ҳукумати кишвари узви Иттиҳоди Аврупо роҷеъ ба ҳузури шаҳрвандони Тоҷикистон дар хоки ин қаламрав мебошад. Дар соли 2016 вебсайти Дипломат шумори тоҷикистониҳои ҷӯёи ҳаққи паноҳандагӣ дар Лаҳистонро беш аз 1000 нафар арзёбӣ карда буд. Тафсилоти бештари ин мавзӯъро шумо метавонед дар сомонаи cw.ozodi.org пайдо кунед. Бурҳон Сафарӣ, хабарнигори шинохтаи тоҷик, шаби 25 май дар синни 55 солагӣ аз бемории ҷигар даргузашт. Ӯ оғози солҳои 90-уми асри гузашта дар вилояти Хатлон аввалин телевизион ва нашрияи хусусии Ҷоми Ҷамро таъсис дода буд. Ҷоми Ҷам пас аз нашри 8 шумора баста шуд ва Бурҳон Сафарӣ зери таъқиб Тоҷикистонро тарк кард. Ӯ замони фирор дар Русия бо нашрияҳои русӣ ҳамкорӣ мекард. Бурҳони Сафарӣ солҳои ахир ҳамчун хабарнигори мустақил барои нашрияҳо матлаб менавишт. Дар Афғонистон пахши озмоишии барномаҳои як шабакаи нави телевизионӣ бо номи Зан ТВ оғоз ёфтааст. Аз номи ин шабака маълум аст, ки мушкили занон ва ба вижа занони афғон дар меҳвари барномаву гуфторҳои ин телевизион қарор мегирад. Муассисони шабака бар ин боваранд, ки мушкили занро худи зан ҳал карда метавонад. Ҳафтаи гузашта дар фазои иттилоотии Афғонистон шабакаи нави телевизионӣ зуҳур кард. Шабакаи вижа барои занон ба хотири пур кардани холигоҳ дар васоити ахбори умумии Афғонистон таъсис шудааст, ки ба мисли дигар бахшҳои ҷомеа дар он мардон мавқеи бештар доранд. Пардозгарон муҷриёнро барои барномаи субҳонаи телевизионии зан рангубор карда, қарор аст бо насби микрофонҳо сабти барнома оғоз шавад. Ҳарчанд дар телевизионҳои Афғонистон пайваста занон ба ҳайси хабарнигор ва муҷриёни ахбор фаъолият мекунанд, то кунун фишори сахти фарҳангӣ дар нисбати онҳо вуҷуд дорад. Шабакаи махсус барои занон дар ин кишвар навоварӣ аст. ҳамин феълан ки ман расона кор мекунам, аз ابتدای کارم تا حال هم تهدید میشم و ممانعت خیلی زیاد است، چی از فامیل باشه، از فامیل خودم، چی از کاکاوایم باشه یا ماما، هر کس باشه مخالفت دارن. یعنی هیچ اصلا راضی نیستن که میگن رسانه با یک دختر خانم هیچ خوب نیست. Кормандони ин телевизион мегӯянд, онҳо бо вуҷуди мухолифати пайвандон ва ҳатто таҳдидҳои ҷой дошта фаъолият дар васоити ахбори умумро идома медиҳанд. Онҳо мехоҳанд занонро ташвиқ кунанд, ки ба хости дилашон кору зиндагӣ кунанд. طبعا دیگه مشکلات خود داره و با مشکلات هم شاید روبرو شود، چون تلویزیون زن است و در جامعه که مرد سالاری هست و بیشتر همه موارد مربوط مردها میشه، زن هم از حقوق زیاد برخوردار نیست و این تلویزیون به خاطر ایجاد شده که ما تا بتانیم مبارزه بکنیم و صدای زنها را بلند بکنیم و به همه بگوییم که زنها هم مانند مردها میتونن و توانایی داره. بله، فامیل راضی است به من که من کار کنم، چون خانم های دیگه هم هستن که فامیل ها اجازهشان نمیتن که یک جای در یک دفتر کار کنن. اصلا من برشان میگم که می دختر خانم ها را اجازه بدن که برن در یک جای راحت کار کنن، چون آزادی حق هر انسان است. Зан ТВ фаъолияташро бо маблағи кам ва истифодаи таҷҳизоти рақамии арзон дар студияи Кобул ба роҳ мондааст. Ин шабака асосан ба ҳайати эҷодии 54 нафариаш, ки аксарият ҷавону донишҷӯ ҳастанд, такя мекунад. Ҳудуди 16 мард дар вазифаҳои муҳаррир, барномасоз ва идораи камера фаъолият мекунанд. Онҳо ҳамзамон бо занони ҳамкорашон мудирияти телевизионро меомӯзанд. Телевизиони навтаъсис барои ҷалби тамошобинон бояд бо наздики 40 шабака рақобат кунад. Кафолати муваффақият вуҷуд надорад, вале ташкили Зан ТВ дар ҷомеаи ҷангзадаи Афғонистон худ марҳилаи нав аст. Бо назардошти он ки то сарнагун кардани Толибон дар соли 2001 занон маҷбур буданд ба ҳангоми берун баромадан комилан пӯшида бошанд ва духтарон ҳаққи таҳсил дар мактабро надоштанд. Ҳамид Самир, муассиси Зан ТВ, умедвор аст, ки бештари тамошобинони онҳо аз шаҳрҳои калон мисли Кобул ва аз ҳисоби онҳое хоҳанд буд, ки муштоқи хабару баррасиҳои масоили наздик ба ҳаёт ва завқи онҳо аст. Идеяи таъсиси ин телевизион дар сари ӯ замоне пайдо шуд, ки дар ҷустуҷӯи кор буд. Вақте ӯ ба як телевизион дар вилояти муҳофизакори Нангарҳор меравад, мебинад, ки 80% довталабони ҷои кор занонанд. Қарор аст шабакаи Зан ТВ аз хабар то дину тафреҳ барномаҳояшро ҳамарӯза аз соати 6 субҳ то нисфи шаб пахш кунад. Бо умеди хабарҳои хуб барномаи имрӯзро анҷом медиҳем. Ташаккур ва Худо нигаҳдор.